аз ин қадар солҳои устодиву шогирдӣ шумо ягон қиссаи бисёр ҷолиб барои тамошобинони барномаи ёди рӯзгори ширин аз рӯзгори Миралӣ Достизода барои мо қисса карда метавонед? агар чизе қисса кунам, инам чизи фарҳангӣ аст. масалан соли 1998 театри опера, хори театри опера балет бо ташаббуси бевоситаи сарвари давлат ба озмуни хорсароёни ҷаҳон дар Туркия иштирок кардем, ки дар он ҷо Миралӣ Достизода яке аз ҳамун чӣ мегӯям дар рӯйхат иштирокчиёни фаъол нафарҳои аввал буд. гирифта бурдем, дар он ҷо иҷро карданд ва як хислати боз аҷоиби Миралӣ дар он аст, ки масалан хорро костюм мепӯшонем, хор либос мепӯшад, либоси махсус дорад, бале махсус дорад хор, ва барои солист либоси дигар хел медузонанд. ин қоида аст дар бисёр ҷо, ҳама ҷо не. ҳамин Миралӣ намегузошт ки либоси дигар будузем барои вай. вай мегуфт ки ҳамун либосе ки хор мепӯшад, ман ҳам ҳамун хел мепӯшам. айнан ҳамун хел либос медӯхтанд. баромада солист ҳастин дар пеш истод. агар мумкин якчанд бор дар консертҳои ҳукуматӣ дида бошед, хор мехонад, солист дар пеш, ҳамин либоси солист ҳам ҳамун аст. ин хоксориро бинед, ин инсониро бинед, ки намехоҳад худашро аз байни мардум, яъне хор мардуми оддӣ аст, аз байни онҳо худашро ҷудо кунад. ана ҳамин хел хислатҳои хуб. баромадаш дар Туркия чӣ гуна буд? бениҳоят хуб буд. баромади хуб кардем. аз он ҷумла Миралӣ Достизода, ки хори театри мо ҷои дуюмро ишғол кард. Миралӣ Достизода ба зинаи устодӣ расидааст? кинкай расида буд ба зинаи устодӣ. ман якчанд шогирдҳояшро медонам, ки дар театри опера балет кор мекунанд. аз он ҷумла Мунзифа Исоева, мудири кафедра дар консерватория, дар театр ҳамчун солистка кор мекунад. яке аз шогирдони беҳтаринаш ин роҳбари имрӯзаи